дар 2026 сол якм каталоги мо бо названи каталоги 1 оғоз шуд, ки аз числаи 5 то 25 январ давом метиҳад. дар ин каталог компания маҳсулотҳои саломатӣ барои шахсоне ки тоза пайваст мешаванд туҳфа мондагӣ. биёин дар борашон камтар маълумот метиҳем. инаш бошад коллаген. Коллаген ин напиткае ҳаст, ки дар дарунаш 7 анамхел пакетик дорад. ина саҳар 30 минут пеш аз чойхӯрӣ дар 150-160 грамм об меандозӣ, омехта мекунӣ и истеъмол мекунӣ. и кадомро лабозӣ мекунад? пӯсти рӯи мо, миҷаи қош бениҳоят фоидаи калон мерасонад, яъне ки ба қувват мекунад, зебо мекунад, пӯсти рӯро маҳин мекунад. сертификати ҳалол дорад ва омега 3. омега чиро лабозӣ мекунад? дар дарунаш 60 капсула дорад. дар як рӯз 3 маротиба метонем ки истеъмол кунем. и кадомро лабозӣ мекунад? мағзи сари моро тоза мекунад, ай стресс моро нигаҳ медорад ва хуни ғалса тинук мекунад. дору нестанд апаухаро, на ин дору нестанд, ино витаминанд. шахсоне ки дар 1500 рубл аз тарафи тоҷикистон бошад 250 сомон заказ мекунем, шумо ҳар дуи ҳамира дар 1 рубл мегирен, ки нархи ё 2,5-3,000 рубл. боз барои маълумоти бештару роҳи бизнеса чӣ гуна оғоз кардану соҳиби маошҳои калон шудан, маълумоти пурратар дар рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед.